Чойо ча, ирӯз 23 май мо омадем Турне Сахрова. Я бародара документ и ниёз дуромадага, ай саҳар соати 10 дуромада буд. Дер омадем, то ҳозир соат 5 бега шидай. Набуромада. Бачаҳакое, ки аз соатҳои 1 шаб омадагӣ буданд, документашонро соз кардан, буромаданд. То 20 сентябр вақт ҳаста, ки кадоме бе документе биёяд МФМС, документош просроченный я чизе ҳаст, нест, фарқ надорад, биёяд, документоша хуб кунад. Ҳозир Роналдо дуромадага аз соати 10 саҳара, то ҳозир набуромада. Ҳозир вай аз саҳар дуромадага бубура, бо местемша, ки чӣ хеле кард, чӣ хеле накард, мақсад, документош чӣ хеле шид. Одам камай, аввал то дурун ёуна ҷора одам буд, ҳозир неста. Саҳар бар вақт ки омадӣ, кору тез буд, мешавам, мере. Дурунои унаҷода одам бисёр, ҳозир нест вообще. Эми камай одам. Аби ягон кас неста, ганда одам камай ҳозир. Ина Роналдо бурома. Салом алейкум. Чо кардӣ? Сази? Чӣ хеле шид? Чӣ хеле шид, Роналдо, гап зад. Чӣ бехадер кардӣ? Худ астам. В общем, спорди, чанд хабар гуфтам, биё. Чира, 17 970 Не, рубл. не, сумша не, рӯзи тайёр шиданаш. Занг мезанем, хизам паспорта қафош даста бо. Тайёр киши, занг мезанам. Бачаё ча, ҳозир любой одами бе документ омада, документ кардисай. Очила камая. Мо соати 10 омадем, соат чанде ҳозир? 6. 6:30 шид, ина буд кардем. кардем. Буд кардем. Чӣ гуфтани подписчик ода? Ҳеч не, бачаҳо, биёен, документ кунем, ама хеле бигардем. Лайкора ба чӣ бизанам? Рафтем, омадем, хона рафтесем, хеле лайкора бизанем. Бачаё ча, Аллоҳ Ҳаматон ҳаматон бахт. нигаҳбон, документатонро соз кунед.